салом алейкум, хуш омада ба канали Ройгон Авиа. Подписаться ва классохтуна дариқ надорем бародарои азиз. Чӣ хеле ки дар видеои пештара медиден, айни ҳол ман қарор дорам дар автовокзали Котельники автобусои Азия Экспресс омадагиҳои бародаро соғ саломат омадан расидан. Расо рейси оянда аз автовокзали Котельники ба хатсари Хуҷанд Душанбе рӯзи 29 числа нафарое ки мехоҳен ба автобусои давлатии Тоҷикистон сафар кунед ба Тоҷикистон, марҳамат касе Ройгон Авиа кушода шумо метавонед ки ягон сум равон накунед. Залог чӣ хеле ки посреднико мегӯянд бениҳоят ҷалбоз зиёд мешавад ки пула мепартоен мебиёен нестай ҳама одам ё ки зиёд гирифтагиан ай шумо мебиёен ай касса харидорӣ мекунем билетча официальни нархи асосиш ягон касса ягон суми зиёдтӣ наметен ва ногуфта намонад ки нархи чипта 7000 рубл ай бародаро. бо комментариҳо да нанависен ки нархи чиптара чӣ ба намегӯй. ба нафарое ки дар бораи багаж мехоҳем бифаҳмен, багаж як сумка то 30 килора бесплатнаҳай ручной ай 5 то 7 килора фақат хурданӣ метавонен гирен. ба нафарое ки дар ҳақиқат документотон порядок нестай шумо метавонед возвращение народина гирен ё ин ки омада аз пеш қатъи шофёр муомила кунен. ба кадом хотир мегем и гапа ки посредник нест, дигар ягон каса ягон сум наметен. нафарое ки хитон гап зада метавонен, хитон ҷавоб дода метавонен, дар документотон метавонен омада фақат чиптара ай касса харидорӣ кунен ва расо рӯзи 29 число сафар кунен ба Тоҷикистон. бениҳоят саволҳои зиёд мешавад ки аэропортҳо маҳкам ай. бародарои азиз, дар ҳолате ки аэропортҳо маҳкам шавад, беташвиш автобусҳо нархи дастрас қатъи 7000 ай. мо ба ҳамин хотир вақти мобилизатсия сар шиданда автобусҳоро ҳаракат кардем, сартем ки то ки шумо паника набардорен, ташвиш нашавен. аэропортҳо кушодай, каме самолётҳо задешка қатъи мераванд, но ҳама кадмое ки чипта харидагиҳои авиакасаи Ройгон Авиа самолёт қатъи ҳам парида рафтестанд ва автобусҳо қатъи ҳам рафтестанд. нафарое ки дар ҳақиқат саломатитон хуб нестай, апа хоҳаро модаро ва нафарое ки пиронсолен, шумо метавонед омада чиптаи самолёт харидорӣ кунед ба нархи дастрас аз авиакасаи Ройгон Авиа. техникаи бародаро чӣ хеле ки мебинен, шумо дар болои 4 та резин қарор доред ва ҳамавақт такя ба худо кунед. балонш мекафа, ягон ҳолатҳои техникиш мешавад, шумо бояд бо сабр бошед. самолётам ки боша, мо шумо гарантӣ дода наметавонем ки соғ саломат мерем мерасем ба хонамона. фақат такя ба худо мекунем. иншааллоҳ худованд розӣ боша, мо соғ саломат рафта ба пеш падаромон, ба пеши зану фарзандомон мерасем. ин ба назар бигиред. боварӣ дорам ки шумо мана дарк мекунед. ман мехоҳам сидқан аз сидқи дил ҳар яки шумо соғ саломат равем ба пеш падару модаротон, ба пеш зану фарзандотон расем. ай дасти ман ки чизе ки мебиёяд, ман ҳама пешниҳоди шумо мекунам бародаро. нархи чипта аёнай озод мегумтон, то ки омада да иҷа нафаҳмем ки нарх чӣ ба иқа қимат ай. 7000 рубл. нафарое ки имконияти билети самолёт харидан надорен, марҳамат расо рӯзи 29 числа Asian Express прямой рейс Хуҷанд Душанбе ҳастай, метавонен омада аз касса харидорӣ кунен билета. ва нафарое ки шароит дорен, имконияти чиптаи самолёт харидан дорен, марҳамат Ройгон Авиа авиакасса кушода метавонен чиптаи самолёт харидорӣ кунен. нафарое ки мехоҳен ниёзмандоро дастгирӣ кунен, марҳамат касаи Ройгон Авиа кушода метавонен омада дастгирӣ кунен. нафарое ки буҷет надоранд, шароит надоранд, камбизоатанд, марҳамат дари мо кушода. ва боварӣ дорам ки комментариҳои хубтона дариқ намедорем бародаро. подписатсияро фаромӯш накунед. иншааллоҳ кӯшиш мекунем ки якчанда билетҳои Ройгон бимонем, автобусдан боша, ҳаракат мекунем ки самолётдан боша, ки то ки як нафар ду нафар соҳиби билети Ройгон шаванд бе ягон конкурс, бе ягон лотаре, бе ягон суми зиёдтӣ. бародарое ҳастанд ки дастгирӣ мекунанд, иншааллоҳ яъне сармоягузорӣ мекунанд, иншааллоҳ мегирем ва якчанда билети Ройгон мемонем ки то ниёзмандо соҳиби билети Ройгон шаванд ва сафар кунанд ба пеши падару модарошона, ба пеши зану фарзандошона. ай шумо фақат чӣ мерава классҳои худтонро дариқ надорем, подписатсияро фаромӯш накунед. мо бо шумо марҳамат авиакасаи Ройгон Авиа дар автовокзали Котельники ва инчунин дар бозори Садовод 26 лини иншааллоҳ 1 сентябр кушода шавишай. мо шуморо интизорем ва автобусҳоеро ки айни ҳол шумо чӣ хеле ки дидестин, на фақат автобуси Asian Express, балки автобуси 0101 ки прямой рейс Хуҷанд сафар мекуна омадага, автобусҳои Тоҷикистон рақами давлатишон тоҷикӣ ай.
айни ҳол аз ман шуморо нишон метавам аммо автобусое ки мардум сафар мекунанд мана 751 01 рақами давлатиш Тоҷикистон 0101 рақами давлатиш Тоҷикистон ва нафарое ки буданд ки дар видеои пештара гуфта будам ки хуҷанд 5000 бародаро ман вақте ки видеоро пешкаши шумо мегардонам ҳаракат кинен ҳамун рейсҳо да шумо гирен билетҳои автобусам мисли билети самолёт болову поён шидан мегира шумо ай ман хафа нашавед ман шумо хафа нестам бародаро чизе ки ҳастай ман ҳамхо шумо да пешниҳод мекунам ва нафарое ки шумо ҳаракат мекунен ва мебиёен ба касара ба ҳамун нархе ки ман видеоро пешниҳоди шумо мекунам ба ҳамун нарх фақат дастрас карда метавонем худо ҳофиз мо шуморо интизорем дар автовокзали Котелники ва инчунин кушодашавии кассаи нави Ройгонавия дар бозори Садовод.